ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ғариб, созен хубен. Ирӯз 28 август соли 2024 1000 рубл 115 сомону 50 дирам. Шумо дар канали ютуби Саудо ТВ ҳастен. ирӯза наворда ҳастай. BMW тройка ҳастай, Daewoo Nexi, Daewoo Lacetti, Daewoo Tico, Daewoo Leganze, Toyota Corolla, Astra G Hatchback, Astra G Caravan, Astra F Caravan, Astra F Sedan, Astra F Hatchback, Hyundai Solaris, VAZ 2110 ва дигар маркаи мошинои баҳри шумо дӯстон. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайк занен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. Замин, мошин, хона чизе бошад дар рақамҳои 9997 WhatsApp рӯй кунед, рекламаш мекунем. пешрафти канали Саудо ТВ-ро хоҳен агар ҳамин наворда лайкҳоро занен, дар канал подписатсия кунен, дар комментария ба пеш нависен, эълона сар мекунем бачаҳо. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. VAZ 2110 ана ҳамин мошин, ана ҳамин морда. соли баромад 2003, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида қарор дорад. мошинча тоза, 13500 сомон, 2110 марамат, варианти соз, бензини газ, объем 5 қати, коробкаш механика. барои тамос рақамҳои 30 ахири ҳамин номерои WhatsApp-шон метавонед занг занед, маслиҳат кунед. меган мотор коробка 100%, салон тоза ҳак, задагӣ надора, музика система зурай, боз кам таракак савдо мешава, краска тоза, 2110 соли баромади 2003. касоне ки хоҳиш кардем ки ҳамин хел мошиноро навор кунен, мо ҳамирӯза навор фақат мошинои арзон мондем ки шитоби ҳамун нафарое ки хостанд мошиноро дастрас бикунанд бачаҳо. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi мошини дуюм, соли баромад 1997 сол, ана ҳамин мошинча. нарх беҳад арзон бо нархи 7800 сомонӣ. соли баромад 1996 Nexi Daewoo фурӯхта мешавад. бензин газ, объеми 1.6, коробкаи механика, рақамҳои 85-50 ахираш. гази бензинай 1.6. срочна фурӯшӣ, мошинча на хаду, варид, кафидагӣ, пусидагӣ надора, муомилаи хубам мекунемша, салон лата, краска ҳай каму беш як трешина дора. 7800 сомон нарх, ана ҳамин нархда ҳамин Nexi-ра шумо метавонед ҳозир бихарен, ай душанбе рафта бачакҳои шаҳр ҳаминҷа бошин, агар ина бигирен рафта ҳайш када бигарденша. лайкҳоро мезанем, дар канал подписатсия мекунем. сеюмини мошини фурӯшии имрӯзамон. Mercedes кузов 124. бачакҳое ки Mercedes хостин ҳаминҷа ҳастен. соли баромад 1991 дар шаҳри Душанбе. меган ки 33 бигемша, боз касоне ки мехара кам беш муомилаш мекунем. дизелни 2.4 механика, 9704 рақамҳои ҳамин Мерседеси кузови 124. нигоҳ кунед чӣ хел тозаакай. касоне ки мошин хона роӣ мекунед, ҳамин телефонтонро баракӣ бигирен, ҳамин мошин боша, ҳамин мошин пони биявард азиз, видеонавор кунед бо хубтарай. рақамҳои 9704 нашоти Мерседес занг занед. мошинча мега ҳолати хуби техникӣ, ҳолати беҳтарина қарор дорад. состояние мошин мақсад нормали, бад нестай. дизели 2.4, коробкаи механикаи 33000-аи солҳои 91 успедкара бигиренша. чорумин мошине ки имрӯз ба шумо пешниҳод мекунем. BMW тройка серияс ҳастай ки ана ҳамин BMW, мана BMW, солҳои баромади 99, шаҳраки Ҳисор, 40000 сомонӣ, 43 танол, бензини холӣ, ҳолати хуби техникӣ, 2.4 механика, мошинча камтар кор дора. ба ҳамун хотир арзонаш кардем, арзон мондемша. харидори аниқ занг занен, муомила дора бо ҳай фикр мекунед дар 40000 ҳамин BMW меёвен. BMW 99
бачакҳое ки ба хотири BMW тамошо мекунед, мақсад ина рақамҳои 5193 да ҳози занг занен, рафта маслиҳат карда бигирен ша. панҷумин мошини фурӯшӣ дӯстон, Astraji Caravan. Opel Astraji ҳастае ки дар кузови Caravan. Ана Astraji, ман Astraji. Солаш 99. ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румида ҳами Astraji қарор дорад. назар ба хечбекош камтар Astraji қиматанд, леки ҳами нархи арзонтарша ёфтем дӯстон. 60000 сомонӣ. Бензини газ, 1.6 механика моторча. ассалому алайкум Astraji харои муҳтарам. Astraji Caravan мо дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 100%, 4 та балони ва ходовои 100%, кондисионер дорад. хоб плюс гази евро 4. одами харидор занг бизана, беҳуда зангмо назанен. ана ҳами Astraji-ра 60-аш мегем, бо муомилааш мекунем. Astraji Caravan-и солҳои 1999 успед карда бигирен ша. шашумин мошини фурӯшӣ. ана ки дар ҳами комментария нависен ки оё шумо чандумин лайка заден ва чанд қа мешавад ки канали Саудо ТВ-ра тамошо мекунен. ин савол бояд ҷавоб шавад биёва. Hyundai Solaris ҳастае ки соли бароиш 2014 сол. 2014 соли навай бачаҳо азиз. шаҳри Душанбе нахаду 75000 сомонӣ аҳми Solaris мефурӯшанша. ин ҳами состояни такси зада гашта 11. бензин газ объёми 1.6 автоматика. ҳами Solaris, Kia Rio ино мошино мақсад фақат барои таксира удобниянд дӯстон азиз. объёми 1.6 автомат, рақамҳои 0251 метонен занг бизанен. мошинча мега айни ҳол дар Душанбе нахаду бо нархи 75000 муомилааш қатъия дӯстон азиз. ҳафтумин мошини имрӯза, Toyota Corolla. Toyota Corolla 2006 сол. Toyota харом бисёрай. ноҳияи вахш 67000, марамат. Corolla 2006 67000, толка бензин, объёми 1.5 механика. мошинча камрасхуд. WhatsApp-шон 27 77 занг занед. срочно мотор нав ҳуҷҷато дора. срочно илтимос беҳуда ва баҳуда зангмо назанен. касони харидори аниқ ҳастен, ами конкретни Toyota Corolla хар ҳастен, омада ай пеш бинен мошина ай пеш бирен проверкаш кунен. баъд хулас мега гап мезанем нашоти нархаш бо муомила ҳам мешава. ина марамат сон успед карда бигирен ша. ҳаштумин мошини фурӯшӣ дӯстон, Astref Sedan. Opel Astref дар кузови седан. солаш 94. Седане хечбек. дар сурати хақшу маълум нест. хулас бохтарда қарор дорад. шаҳри бохтар, Қурғонтепа. 22000 сомонира анами Astref-а метавонед шумо чико кунен, ҳозир рафта бихарен. бензини холӣ, объёми 1.6 механика. WhatsApp-шон 7446 аз номи Саудо ТВ занг занед. сидарай. маълумоти пурра 7446 бачаҳко занг бизанен. срочно сум лозим шудагия мега. ҳолати хуби техникӣ дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. шаҳри бохтар, Қурғонтепа, Калхозобода мошинча мега айни ҳол нахаду қарор дорад. 22000 да ҳами солҳои 94 метавонен ҳозир бирен дӯстон харидорӣ бикунен. наҳамин мошини фурӯшӣ, Lacetti Daewoo ҳастае ки соли баромад 2004. Lacetti харом бисёр будай. шаҳри Душанбе 28 та муомилааш қатъияй. ин ҳами мошинча состояни соз. бензини газ, объёми 1.6 коробкаш механика. маълумоти пурра, рақамҳои 0202 занг занед. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. дорои 11 моҳаи тонировка.
мақсад ин мошин пачка нест бародаро, мақсад ҳози гаштеста мегам мошинчаи худ май мошинхар набошӣ беҳуда зангмо назанен илтимос ҳуҷҷати солуна надора ласети 2004 11 моҳа танировкаи без ҳуҷҷат яъне ки ҳуҷҷати солунаш тамом шуда будааст. касоне ки ласетихар ҳастем 28 хай хусусият 30 тар аз худаш мекуненда мошинчара ҳай карда мегарден. даҳамин мошини фурӯшӣ бачаку азиз Leganze Daewoo Leganze ҳастае ки соли баромад 1997 бачакҳое ки таваллуди 97 ҳаминҷа ҳастен ку дар комент нависен чандта 97 моро тамошо мекунанд 97 ба пеш ҳамсинфои азиз истиқлол дар қарор дорад кадом тарафа ки истиқлоли ваҳдат боша ё ки территория душанбе боша ӯ духтурхонаи ку ҳамҷо боша мақсад пурра накардиян 18000 муомилааш қатияй Leganze Daewoo 97 ҳамсинфои худ моҳе абиём як гашти механика 2 моҳа техасмотораш ҳаста мега маълумоти пурра рақамҳои 8227 аз номи Саудо ТВ занг занен. Дӯстон лайк ҳазанен, подписатсия кунен. Хона, замин, мошин, квартира чизе боша дар аввал дар охири навор ватсапи мо Саудо ТВ ҳастай. Видео кунен ёки сурати тоза гирифта рӯй кунен рекламаш мекунем. 11 мошини фурӯшӣ имрӯза Тико давё бача Тико Daewoo Тико солиш 96 ана Тико мана Тико ноҳияи Фархор 10000 сомоние бача дар 10000 ана ҳами Тикора ҳози мерен бихаренеш арзон мешава бо бензини газ расходаш умуман мақсад газа мерезен фуромӯш мекунад ки ҳами заправкаш кай мешава ёки намешава бензин задагӣ нест бензин газ коробкаш механика ватсапшон 42 аз номи Саудо ТВ занг занед. Мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бо болоштай хеле барои бор мондан ҷо кардагианша нигоҳ кунен. ҳолати хуби техникида қарор дорад 4 балон нав 2 дар электропакет ҳолати хуби техникӣ 10000 муомилаи хубам мекунаша касе ки успед кард 42 ватсапшон занг зад бигирен. 12 мошини фурӯшӣ Opel Astra ҳастае дар кузови хечбек ана хечбек мана хечбек нархаби дам биги 27 солои 95 душанбеда қарор дорад бензини холӣ авиёми 1.6 коробкаш механика сроч набояд ҳамин мошин савдо карда шава беҳуда ва баҳуда арзон гуфта занг назанед. ҳолати хуби техникӣ алиши вариант надора мега фақат пули нақд боша савдо ҳам мешава. телефонмон 24 соат рақамҳои 0307 кор мекунад. Ина мордаи фасони хечбеки 95 сол шаҳри Душанбе нахаду мошин қарор дорад. фикр мекунам касе ки мегира бурд мекунад 27 да ина ҳами хечбекаш мо ҳозир метавонем барем бихарем. дӯстон азиз 13 каравани фурӯшӣ Opel Astra ҳастае ки дар кузови караван универсал 97 сол душанбеда 38500 муомилааш қатияи бензини газ объёми 1.6 коробкаш механика сезони каравани простой 38500 савдо бо дора душанбеда. мошинча ҳолати хуби техникида қарор дорад задагӣ пусидагӣ надора айвагон як даст гаштагӣ гази бензин кор мекунад 4 балони нав чашкиёш радной варид надора хадавои соз ҳолати хуби техникӣ краска инами состоянӣ касоне ки конкретни караванхар ҳастанд ина марамат рақамҳои 64 связ бо соҳиби ҳами караван ба 13 дана мошин дар хизмати шумо буд. Саудо ТВ касе қадр кард лайк мезана касе қадр накард лайка ҳеҷ вақт намезана. лайкҳоро мемонем дар канали мо подписатсия мекунем номеро барои реклама кардан замин мошин хона чизе бошад дар ватсап 9997 рӯй кунен. бародаро азиз пешаи баромадан аз навори ирӯза
در امو کامنتر نایسین که از کجا تا چند صبح شما در ماشین در کار نواری پگاینه خونه های ارزان میشوه. بزا لایک زنده و سربلند باشی شیرینه رو.